ассалому алайкум дӯстони азизи ман, хушомаден ҳама каса ба канали ман. Барои лайку подписатсия, барои комментҳои хубе ки менависен ҳаматонда раҳмат. Аз ҳаматон миннат дорам. Хушҳолам ки канали ман интихоб кардаген, дар омада тамошо мекунен. ҳаматонда иду муборак бошад дӯстони беҳтаринам. И влоги ман влоги идона мешава. пухтупазу дастархон соз кунӣ. Иҷада ҳозир рӯзи идай дастархон соз кадеста. Якчанда хоҳаракое ки да комментария навистен савол доден ки хонаи навтон гузаштен ё ки не. Оли нагзаштаем хоҳарҷонои ман. Насиб боша инамеи моҳи май охирош да калидша метиян ҳоли бо ремонт дора коруш бисёрай. Сентяброда баъд мегзарем да полностью. Инам хел қанду донагӣ соз кардам барои рӯи дастархон. Ҷон. Аҳа ҳойзи. ҳалво майда кардам. ҳойзи бача медам бест. Се намуд торт пухтум. Инаи торти снежинка да каналум ҳастай тарзи тайёр карданаш. Анайнуш торти панчояй тарзи тайёр карданаша нишон нададум, вақтум камтарак буд. Хамхе бади тайёр шуданаш ба камтаракӣ навор кардам. Торти наполеон тайёр кардам. Оли ягон рӯз насиб боша баъд нишон метим тарзи тайёр карданаша. Иҷада боша ядек шурбо андохтам. Соати 6 саҳар гӯштада дег андохтам то 9:30 ҷӯшид, гӯштакош мулоим шуд. Баъд ови шӯяи реза кардам андохтам. То соати 12 шурбом тайёр шуд. Мулоимак гӯштакош ку мулоимак шудагӣ буд. Шурбои бамаза шуд. Худоро шукр ядек тамом шуд, бо ядек дига андохтам. Иҷада ҳозир барои кӯдако падаркаи идона тайёр мекунам. Апаҷонои хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ман, дар телеграм канал кушодагиам, каналум беҳтаринай. Хела подписчика ҳами ютуб рафтагиай. Кадомитон ки телеграм дошта бошен, ягон меҳмони наве ки дар канали ма подписатсия мекунад, агар ки телеграм дошта бошен, ссилкаша дар якум комментария мемона, марҳамат дароен подписатсия кунед. Беҳтарин каналай, хела подписчик рафтагиай ҳами ютуб. Бисёр сурату видео рецепти ки дар ютуб монда намешава, дар телеграм мемонам. ҳар рӯза ай кору бори ман бохабар мешавенда. дӯстони азизам, хоҳишмандам марҳамат дароен подписатсия кунед. инам хел падаркаҳои идона соз карда кӯдакаком надодум. Хурсанд шудан асалакои ман, ҷонои очаш. инам хел дастархони идона соз кардам. идтон муборак бошад дӯстони азизи ман. худоҷон ба иду рамазони дигар расонамона. чандин иду рамазоноя бо ҷашн гирем. салати оливье тайёр кардагӣ будум. сурат гирифта телеграмда партофтам, видео кардан ай хотирум бромадай, баъд сурат чамондам. иҷада шурбоям тайёр шуд, косода бардоштум, меҳмона омадагиян. авқата кашидам.
Апаҷонои хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ман, кадоме ки дар ширкати атомӣ ҳамроҳи ман кор кардан хоҳад, инами номеро данависем, биен якҷоя кор мекунем. Ширкати атомӣ беҳтаринай, маҳсулоташам дар ҷаҳон якумҷо меистад. Дар ширкати атомӣ дар 6 моҳ як маротиба харидорӣ мекунем дар 2000 рубл. Баъд ин ранги дигар фирмаҳои хеле бисёр харидкунӣ гуфта маҷбур намекунанд. Форатуна харид мекунед, на фора не. Кори маҷбурӣ нестай. Ҳамин ман кор накарда, масалан дар ҳамин личнаи кабинетам 3700 рубл ойлик гузашта. Ягонта одаме ки регистратсия кун гуфта ҳамо наставницам дар партофтан мегирифтам. Ҳавая регистратсия кардан гирифта, ҳам хел ойлик дар бромаде. Баъд ин рӯи экран номерои мондагӣ, номери хоҳар май, бисёриҳо фикр кардиянд ки номерои маяй. Не, ин номерои хоҳар май, дӯстони азиз. Номерои худ мамонданда шаварам иҷозат наметиҳам, барои ҳамин номерои хоҳар мамондагиём. Хоҳишмандом марҳамат нависен. ҳамроҳи ман кор мекунем. иҷада самбуса тайёр кардастам. Барои хамируш 2 стакан оби хунук, 1 қошуқ намак, орд дар курай. Хамира сахт такак мешӯрем. Дар комментария бисёр савол мешава. Ба мегӯм ки дар ҳамин влого ответ метиҳум туна. Вақти видеои монтаж карданда ҳамаш ай хотирум меброя. ҳози ҳамин якташ ба ёдум омадагиай хай гап мезанам. Як тапаҷон савол додан ки барои чи сливки петмола вақти ҳамин миксер заданда крем мебура. Апаҷони ман сливкия ай холодильник мегирен, хунук миксер мекунен, ана вай креми хушрӯ мешава. Вақте ки дар берун боша, комнатнаи температура боша, вай крем мебура, безеб мешава. Агар креми сливочное масло ё сгушонка гиен, ваё ҳардошон бояд комнатнаи температура боша. Хунук агар миксер кунен, крем мебура. Ин савола ду кас додагӣ буданд, ҳардутонда ответ додум. Инам хел хамира сахт такак мешӯрем. Баъд руша пушонда мемонем ягон 10-15 минутак меиста. Баъд куллача мекунем, 4 тақсим мекунем, 4 ё 5 тақсим. Зуволҳои манам хеле майдаҳак мегирам, тунук кардан осон мешавад. Зуволаи калона нағз намебинам тунук карданша. баъд иҷада 250 грамм сливочное масло 1 килоаки гирифтам. Маргарини пышка ё ин ки хозяюшка фарқ надорад. Як чакати ҳамин масло 1 килоаки об карда дар қабатҳои хамири самбуса мешакем. ба ҳамин тарз ҳамаи зуволаи тунук карда равған шакида рулетик мепечонем, тоб метиҳем. инам хел ҳамаи зуволҳоя тунук карда равған шакида рулетик тоб додум печондам. Анаку ҳамаша бурида дар холодильник мемонем ягон 1 соат. Якуним кило гӯшта гирифтам. Ҳозир фарш мегзаронам барои даруни самбуса.
инам хел фарша гузаронда шудум. Баъд иҷа 1 кило пиёз гирифтум. ҳозир реза карда ҳамаша алараш мекунам. даруни фаршда ним стакан равған рехтум. 1 стакан дига об фарша сочный мекунам. Намак. баъд иҷада зираяю чи ғурраи гашнич. Тамом фарша алараш мекунем. инам хел фаршам тайёр кардам шудум. баъд зуволаҳои ай холодильник гирифтум, берун да мондуму да холодильник тортоя ҷо кардам. рӯзама кушодум, ба ҳазур авқот ма хӯрдум. И чи зуволачакҳои самбуса камтараки об шудай тунук кардан манда қиинтарак шуду. Наким ҳами халам самбусои мулоима ки ба мазза шудаги буд. ҳами вақти тунук карданда бояд ки ҳами зуволачаҳо хеле сахтак боша, шахак боша. ман пешаки ай холодильник гирифтум, берун да мондум, камтар мулоимак шуд. инам хел ҳамаша тунук карда ба ҳамин тарз печондум. болоша тухм шакида, кунжитаки сафедак рехтаму баъд да духовка да 180 градус пухта гирифтум. دارو بعد مرگ فایده نداره جانم باش رخ نمایان کن و این ماه شب تابانم باش جانم باش معین راه آرون افشار جانم باش نوش دارو بعد مرگ فایده نداره جانم باش инам хел самбусаҳо тайёр шудан. резона ки мулоима ки ба мазза шудаги буд. баъд ин самбусаҳо барои ид тайёр кардаги будам. да ҳамин ҷа навора ба охир мерасонам. хайр дӯстони азизи ман, аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мову шумо боша то навори оянда. баъди ҷа самбусаи алафӣ тайёр кардаги будам. и пеш ай идай охири наворда хайбо нишон додам. тарзи тайёр карданша нишон додаги нестам. баъди тайёр шавиш баъд видео кардагим. хайр дӯстони азизам, лайк, комментария, подписатсия фаромӯш накунед.